фарҳанг ҳастии миллат аст ва ҳар давлату миллатро бо фарҳангу забонаш мешиносанд. ин аст ки зери ғамхории падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 11 сентябри соли 2018 қасри фарҳанги наву замонавиро бо тамоми шароитҳои лозима мавриди истифодаи кӯдакону наврасони фарҳангдӯсти ноҳияи Ванҷ мавриди истифода қарор доданд. қасри мазкур иборат аз 8 шӯъбаҳои гуногун буда, дар он 6 омӯзгор ба толибилмон дарс меомӯзанд. дар ин макони фарҳанг чорабиниҳои гуногуни миллӣ ва давлатӣ низ гузаронида мешавад. امروز که تاجیکان سرافراز شدند، در عالم یکدلی که انباز شدند، با صوت و نوای وحدت همراز شدند، مشهور جهان و خلق ممتاز شدند. صد حمد و ثنا بر سرور ما، صد شکری خدای بر رهبر ما. дуруд бинандагони азиз, айни замон мо дар маркази ноҳияи Ванҷ қарор дорем ва аниқтараш дар қасри фарҳанги ноҳияи мазкур ва меҳмони барномаи мо ҳастанд якчанд нафарони муваффақ, аниқтараш ҷавонони боистеъдод ва варзишгарони муваффақ ки дар озмунҳои мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ ширкат намуданд. Дар ин ҷо ҳузур доранд муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Ванҷ ва ҳамзамон мактаби мусиқии бахши фарҳанги ноҳияи Ванҷ. ман шуморо хушомадед мегӯям. соли нахустинро мехостем аз варзишгарон оғоз бикунем ки шумо ҳамчун як мураббӣ мегуфтед ки дар худи ҳамин сол дар кадом озмунҳои сатҳи баланд ширкат намудед? ман Назаров Хушбахт, директори муассисаи мактаби варзишии ноҳияи Ванҷ. соли 2019 барои варзишгарони мо бисёр соли пурбарор буд. меҳнату заҳмати шабонарӯзии кормандони соҳаи варзиш буд ки ҷавонони боистеъдоди мо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, берун аз ҷумҳурӣ, мана Шуқадам Хусравов сазовори чемпиони ҷаҳон гардид, мана Беҳрӯз Хоҷазода, мана Сомон Маҳмадбеков, мана ин ду нафаре ки мо номбар кардем, ино зодагони ҳамин меҳани зебо ҳастанд. аз варзишгароне ки назар дар назди мо ҳастанд мегуфтед ки кадоме аз инҳо дар мусобиқаҳои сатҳи баланд ширкат карданд ва ба кадом дастовардҳо ноил гаштанд? албатта ки аз тарафи рости ман яке аз дастпарварони беҳтарини ҳамин мактаби мо ҷаҳонгирҷон дар бари рости ман ҳаст. бал биёед аз худи ҷаҳонгир мепурсем. маромад. хуб ҷаҳонгир, шумо дар кадом мусобиқаҳо ширкат кардед? ман Саидов Ҷаҳонгир, дастпарвари мактаби варзишии ноҳияи Ванҷ мебошам. ман дар ин соли 2019 ман дар мусобиқа дар ноҳияи Рашт баргузор гардид. ман дар он ҷо тавонистам сазовори ҷои дуюм шавам. миннатдории худро ба устодам Назаров Хушбахт мерасонам ки маро ба ин мусобиқаҳо сафарбар кардам ва мо дар он ҷо сазоворҳои ҷои намоён мегардем. шумо тӯли чанд сол аст ки ба варзиш машғул ҳастед? ман тӯли 6 сол мешавад ки дар ин намуди куштини дзюдо таҳти роҳбарии устодам Назаров Хушбахт машқ тамрин мекунам, ба бисёр мусобиқаҳо иштирок мекунем. ва дигар дастпарварони ҳамин мактаб ҳастанд. Абдурауф, аз шумо мехоҳем ҳамин суолро бикунем. маромад. дар сатҳи вилоят ҷои дуюмро ишғол намудам. ман дар ноҳияи Рашт ҷои сеюмро ишғол намудам. ман мехоҳам дар оянда парчамбардори миллати давлати хеш шавам. саломат бошед ва албатта бинандагони азиз, бо ин дигар варзишгарон суҳбатро баъд аз чанд лаҳза идома медиҳем ва ёдорас мешавем ки дар ин ҷо мактаби мусиқии бахши фарҳанги ноҳияи Ванҷ низ қарор доранд. пеш аз он ки суҳбатро бо ин нафарон шурӯъ бикунем, аввалан мехостем бо 4 мисра суруд шурӯъ бикунем. Qui se passe, tu musique
мехостем аз роҳбари мактаби бачагона суол кунем. Мехостем дар мавриди мактаби мусиқӣ каме ба мо маълумот медодед. ҳазор раҳмат ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба мо чунин замона қаср обод. Ин қасра мо дар ҳаёт монда буд ки мешавад. Неки шед ҳамаи кор шуданаш бе, неки ҳазор раҳмат ба пешвои миллат ки ба мо ҳамин хел фарҳанг. Мактаби бачагонаи мусиқии мо ки имрӯз фаъолият дорад, дар он ҷо муаллимони бисёр бонангу номусу бо беҳтарин муаллимон ки дарс метиҳанд дар мактаби мусиқӣ, мо бо ҳамин бисёр шукрона мекунем. аз ҳисоби наврасон дар мактаби мусиқӣ чанд нафар ҷалб гардиданд? дар мактаби мусиқӣ мо зиёда аз 60 нафар хонандагон таҳсил доранд. номи шумо чи аст? номи ман муҳаммад ансори авранг мебошад. ман тӯли 3 сол мешавад ки дар мактаби мусиқӣ мехонам. беҳтарин. шумо чанд сол доред? ман 11 сол дорам. шумо кадом намуди асбобро менавозед? ман рубоб. рубобро. аллакай ҳамаи нозикиёнро хуб аз худ кардед ё не? бале. ҳамаи нозикиёнро хуб аз худ кардед? лаза биёед ба тамошобинони шабакаи Баҳористон як навозиши ҷолибиро аз ҷониби шумо мешунавем. баъдан суҳбатҳои идома медиҳем. марҳамат. шумо ҳамчун як варзишгар вақте ки дар мусобиқаҳо ширкат мекунед, кадом усулро зиёд истифода мебаред барои мағлуб намудани рақиби худ? ман бештар усули сари китфро дӯст медорам. акнун ҳар нафаре ки минбаъд бо шумо дар рақобат мешавад, аллакай фаҳмед ки шумо аз кадом усул истифода мекунед. биёед ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ чӣ гуна ширкат кардед ё ин ки на? ман дар ноҳияи Рашт гӯштин гирифтам ва рақибони ман аз шаҳри Душанбе, Суғд, Кӯлоб будам ва ман дар он ҷо 4 нафарро задам ва 1 нафар бой додам. сазовор ҷои сеюм гаштам. ва шумо аз он ро афтода нестед? не аз он ро афтода нестам ва мехоҳам дар оянда машқу тамринро зиёдтар кунам ва чемпион шавам. беҳтарин. ва дар оянда дар кадом мусобиқаҳо шумо бояд ширкат бикунед? оё муайян гардад? шояд аз мураббӣ суол мекунем. албатта меҳнату заҳмати шабонарӯзие ки мо кашидаистем, албатта ин ба хотири чи аст? Ба хотири ин аст ки дастпарварони ман мин хушқадам Хусрауф дастпарвари ҳамин мактаби варзишӣ аст. устоди азизи мо ки мана Носир Хисрауф аст, ман шогирдои ҳамун шахсият ҳастем. аз ҳамин мактаби варзишии ноҳия сарчашма мегирад истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки варзишгарони мо ба ҳамин гуна муваффақиятҳо ноил гаштанд. саломат бошед. ман фикр мекунам ки дар оянда низ метавонанд дастпарварони шумо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ не балки дар сатҳи байналмилалӣ ҷои намоёнро сазовор гарданд ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро зери садои суруди миллӣ парафшон намоянд. ман аваз овои усман хонандаи мактаби мусиқии ноҳияи Ванҷ. дар оянда шумо кӣ шудан мехоҳед? ман дар оянда мехоҳам ки як овозхони беҳтарин шавам. яъне шумо ҳоло дар мактаби мусиқӣ ба ҳайси овозхона бигӯем ки илм меомӯзед. ҳамин метавонед бо овози зинда бе истифодаи асбобҳои миллӣ як 4 мисра суруд замзама кунед. марҳамат. парчами хушранги мо ҷилвааш шоти физо, парчами хушранги мо ҷилвааш шоти физо, мо сӯи фардо равем таҳти ту эй раҳнамо, мо сӯи фардо равем таҳти ту эй раҳнамо, ранги басо сурхи ту лоиқи сад гуфтугӯ, рамзи дифои ватан умии бахти наку, рамзи дифои ватан
امی بختی نکو. саломат бошед. беҳтарин. шумо тӯли чанд сол аст ки дар ин мактаби мусиқӣ яъне таълими илм мегиред? 3 سال. سه سال می‌شود. من 3 سال میشود که در این مکتب موسیقی мамо дар оянда ба шумо барор мехоҳем ва бовар дорем шумо низ яке аз сарондагони хуб ба воя мерасед ва ба халқу миллати тоҷик албатта хизмати шоиста хоҳед кард. иштирокчи дигар дар ин ҷо ҳузур доранд. ҳамза варзишгари муваффақ. хуб, мехостем дар мавриди худатон каме ба мо маълумот медодед. марамат. من از آلبک حمزه دستیار مکتب ورزشی ناحیه من میباشم. саломат бошед. шумо тӯли чанд сол аст ва дар кадом намуди варзиш тамрин мегиред? من طول 7 سال است که در نمود گوشتین طرز جودو مشق تمرین میکنم. беҳтарин. дар тӯли 7 сол кадом нозикиҳои ин соҳаро аз худ кардед ва мегуфтед ки дар кадом сабқатҳо шумо ширкат намудед? 5 مرتبه در مسابقه های ولایتی، 2 مرتبه در مسابقه جمهوری اشتراک کردم و سزاوار مدال های طلا و جایهای نمایان گشتم. аз мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ каме ба тамошобинон маълумот медодед? مسابقه جمهوری در وادی رج برگزار گشت سال 2018 که من با 4 حریف خود از شهر دوشنبه ولایت سوخت از ناحیه رج دو رقیبی من بود که من آنها را مغلوب کرده جای اول راجگاه نمودم. бештар шумо кадом усулро истифода мебаред ҳангоми мусобиқаҳо? من اصولی سر سیوجی усули сари севҷиро шумо بسیارتر استفاده میبرم. бале. ба андешаи шумо вақте ки ба мусобиқа шумо мераведа бо рақибони худ ба майдон мебароед, таҷрибаи кадоме аз шумо бештар аст ба фикри шумо? کسی تمرین بسیارتر کرده است همه پیروز میشود و он нафаре ки тамрин накардааст албатта ки мағлуб хоҳад шуд. саломат бошед. хуб, ва боз дар кадом мусобиқа шумо ширкат кардед? سال 2019 بود که در وادی رج باز هم اشتراک کردم و امسال با 5 حریف خود دست بالا گشتم و سزاوار مدال طلا گشتم. من از این خرسندم که معلم خوشبخت با این مسابقه رهسپار کرد و میان‌داری خود را باید بیان میکنم. бинед ки имрӯзҳо масалан намудҳои гуногуни варзиш хеле ҳам зиёданд, аз ҷумла гӯштини тарзи озод, гӯштини самбо, гӯштини миллӣ. шумо чаро маҳз ин намуди риштаро интихоб кардед? барои чӣ? ин ки ба шумо бештар писанд буд? من از خردسالی نمودی گوشتین طرز زیاد و من پسند می اومد و من میخواست من با این بسیارتر مالی بسیارتر داشتم. падару модар зид нестанд? نه بدر مادر زید نیستم. саломат бошед. дар оянда ба шумо низ барор мехоҳем. шумо ҳамчун як мураббӣ ки чанд нафар шогирдони худро аллакай тарбият кардед, ба ҷавонони ҷумҳурии тоҷикистон чӣ тавсия медиҳед? албатта ки ба ҷавонони ҷумҳурии тоҷикистон ман тавсия медиҳам ки бисёртар ба варзиш машғул шаванд, ба китобхонӣ машғул шаванд, ба корҳои нек даст зананд. чунки мана дар ҳамин ноҳияи ванҷ пешвои муаззами миллат барои ҷавонон ва калонсолон толорҳои варзишии нағз сохтан, ба истифода додан. ин таваҷҷӯҳи пешвои миллат бисёр ба ҳамин ҷавонону хурдсолони ноҳия бисёр зиёд аст. дар охир ба ҷавонони ҷумҳурии тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам ки вақти холигии худро ба варзиш гузаронанд, чунки ҷавон ақлу фаросати нағз дошта бошад, дар ҷомеа мақом ва манзалати худша пайдо менамояд. имкониятҳои нағзе ки пешвои муаззами миллат барои мо мардуми тоҷик кард, мо бояд ки ба ҷавоно мо ҳам як саҳми худро дар ҷомеа бигзорем, мақому манзалати худро дар ҷомеа бигзорем. ташаккури зиёд ва мо бовар дорем ки дар оянда шумо низ камари ҳиммат мебандед барои боз ҳам гӯйгӯшукуфҳои кишвар ва барои муаррифӣ намудани тоҷикистони азизамон дар сатҳи байналмилалӣ. албатта ба шумо низ изҳори миннатдорӣ баён мекунам барои иштирок дар барномаи мо ва бовар дорам ки шумо низ дар оянда кӯшишу заҳмат ва талошҳои зиёдеро албатта ба харҷ медиҳед то ин ки ин наврасон дар рӯҳияи ва тандурустӣ хештаншиносӣ тарбият ёбанд ва албатта дар оянда як нафари муваффақ ва як нафаре бошанд ки дар ҷомеа саҳми худро гузоранд. бинандагони азиз, ёдорас мешавем суҳбате доштем бо ҷавонони фаъол, аниқтараш бо муассисаи давлатии мактаби варзиши ноҳияи ванҷ ва ҳамзамон мактаби мусиқӣ қасри фарҳанги ноҳияи ванҷ ва фикр мекунам ки як суҳбати ҷолибу хотирмоне низ доштем. инҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари шабакаи Баҳористон идома дорад. бо мо бошед.